алейкум дӯстон, бинандагон ва мухлисони дуюми шабакаи Сафархон ТВ. Рӯзи ҳар як шумо ба хайр ва шодӣ бошад. Дӯстон, бисёриҳо савол карданд дар комментария дар ватсапам ки ҳамин хонаро пурра ишон бите. Ира хай синои пасавка дар телевизор азем, телевизори 75 ҳози люстра бошам. Ина нигоҳ кунем бардора, ина рисункаи абр та потолок. Синои пасавка, қатъи галои золотистский свет задагиш, жаранги сиёҳ задем, лак задагем, декоративаи сиёҳ бори омадагиай, абоёшам абоёи беҳтаринай, багетҳо ҳама зарҳал задагиай, ина зарҳал задагиам багетҳо ҳама. касе медонам хе ремонтҳо маъқулай, метавонед дар ватсап имо бинависонед, нашоти нарх наво суҳбат мекунем, ҳам хе ремонт ҳам мекунем, метавонед пол краскаи орехови свет задагӣ, плинтуси орехови. ина лента гирён мешавад, галоген лента ҳама. люстр се положение. лентаҳо галогенҳо се положение гирён мешавад. Тем положение, ина сем положение. ва фикрҳои худтонро метавонед бародаро дар комментария бинависонед. Дастгира фаромӯш намекунем, ҳам лайкҳоро мемонем ва касоне ки меҳмонед дар канал обуна мешавем бародаро ва видеоро дар имо ватсап поделиться мекунем ва худованд ҳар як шуморо нигарбон бошад то наворҳои ояндаи Сафархон ТВ ра.